Бовар мекунем, ки 199 сомон анами ҷинсакҳои бо лазерный оригинал дар дигар ҷо 350 сомон ба ҳазор фурӯхтаистанд. Айни ҳол дар ҷои Адиба аксияи грандиозный қати расцветкош ҳаста, 199 сомон. Сеюм дарвозаи нав, рақаму алиш дага, дуюм буд, сеюм кардаган. Даромадгоҳи се қати медроен, ай дарвоза медроен, дуюм қатор мефтен, контейнери 892, ҷои Адиба. Нашоти доставка, маълумоти пурратар бо метавонед хичонда бинависед. Нигоҳ кунед, духтарако, 299 сом навор доштем, 100 сомон дига арзон, 199 сомон. Корҳои дастӣ дорад, материалаш аҷоибот, хушрӯй, глянцевый, ипекҳои оригиналай, сета расцветка дорад. Каседа дар кораи, марҳамат, биёен, аз наздик бинем, харидорӣ кунед. Мешавад, заказам кунед, қабул мекунанд, заказтон доставка рой мекунанд. Иём 199, ина якошам 199 сомон, двойка. Ҳам юбочный вариант ҳастай, дӯстони азиз, ҳам варианти платье. Қатъиянам хел костюмчае болош нигоҳ кунем, бо сангдора ёшам. Ина тонем ҷара 199 сомон, марҳамат. 180 сомон, бовар кардем, 250 сомона чизай, дӯстони азиз. Ранги серый дорад, бордовый дорад ва пеша нишон чи нигина дорад, дӯстони азиз. Духтаракои хушрӯ, доставка низ ҳамчунин доранд. Не, коричневышам беҳад богатый цвета, дӯстони азиз. Ранги сиёҳ ҳам дорад, капюшондор, бе капюшон, ҳамаш 180 сомонӣ. Ина 180 сомон, бовар кардем ё накардем? Ба санги сиёҳ ай вариант ҳаст, бо санги наботиам дорад. Маечный материал, сюзани маечный ҳозирай. Ба тирамоҳако да ҳавокои салқинам пӯшида метонем. Касе капюшондора, ранги ман аз мебина, капюшондоршам ҳастай. Бурикакошон клёшакай, аҷоибот, хушрӯ. Суроға: сеюм дарвозаи пожарка, қатори ду, контейнери 892, ҷои Адиба. Нашоти доставка, маълумоти пурратар метавонем бо хучонда нависем. 99 сомон двойкача. Вай, вай, духтарако, материалш бо маечный, ҳамиқа чизи хушрӯа, шушта шушта истифода мекунед. И расцветка дора, гилмайдачара ҳама нағз мебина, сиёҳ, ранги бордовый, ду се намуд. Нигоҳ кунед, гилмайдача ва горошка. Касе ки нағз мебина, горошка ҳам дорем. Ҷои Адибада қарор дорем, даромадгоҳи се, қатори ду, контейнери 892. Баъд касе ки нехел болопӯшакҳо мепурсид, ҳоҷионаҳо бисёрашон айрӯи китачошон бо хеле абаяу дигару дигар мепӯшанд. Анам хеле чизако дар иҷа ҳастай, ане хел двойко ҳастай, тройко ҳастай. Назар ба дигар ҷо реально арзон, иё нархош дигарай. Пешакӣ бугум, дӯстони азиз, фақат қисмати боло 99 сомон. Аксияи грандиозный хача эълон кардаге, биёен, аз наздик бо нархи дастрас дида харидорӣ кунед. 149 сомон, дӯстони азиз, куртаако. Духтаракои хушрӯ, болопӯшиш ҷудо мешавад, айтакаш бо платья. Ма бор такша нишон чим, бинен, материалое медонем, беҳад хушрӯа. Ина остинакш нестай, метавонед кирташа ба дига абаётонам бупӯшонед. 149 сомон. Оли барои занакҳои байтал, апои байталомдам ҳастай. Инем расцветка дорад, шашта, ҳафта ранг дорад. Дар ҷои Адиба қарор дорем. Анака, дӯстони азиз, ина якора бинен, 149 сомон, итальянский. Инам қисми боло то размерҳои 60, 62 пӯша ҳаста. Ҳамин моделако, инам ҳамчунин аксия дафтаги, 149 сом. Ни однотонный белмандо чанд сомонай? На ё 149 сом. Хая, ради интереса, марамат, бен, аз наздик бо нархи дастрас харидорӣ карда бирен. Даромадгоҳи сеи нав мешавад, дуюм қатор, контейнери 892, бо худшда бинависед. Ҳеча GPT ё 99 сомонам. Ва, духтаракои хушрӯ, бидаве ки тамом нашавад. 99 сомон ҳатто ChatGPT да неста, ҳатто Ташкент да неста. Киртачаҳои фасонтон ёфтам бо нархи 99 сомон, ки и супер грандиозный акция дар ҷои Адиба, даромадгоҳи сеи тарафи пожарка, қатори ду, контейнери 892. Белмандоям ҳамчунин чизи 250 сомона 99 сомон шудага, ки 150 сомон дига арзон шудага. Ира бинед, бо однотонный қати анами гилмайдача итальянки комбинированный кардага, вообще богатый мебурад. Касе ки ранги сабзи талхабарга нағз мебинад, ҳамчунин ҳастай, бо такшам нишон додан гирд. Горошка, любителои горошка, горошка низ ҳамчунин доранд, дӯстони азиз. Нашоти доставка, маълумоти пуррата сайтшона отметить кардам, ватсапшона мондам, метавонен бо занг бизанем, бинависен, маълумоти пурратара аз хичон гирифтан гирен. Духтарако, ҳама инамҷа чӣ киртая ки дидесе, 99 сом, ина 99 сом, 99 сом. Бидавен ки тамом нашавад, духтарако. Суроға каседа ки нофаҳмотарай, метавонен зангшон бизанен, шумода суроғара пурра карда мефаҳмонанд, ё ин ки нависен дар ватсапшон. Нашоти маълумоти пурратар, рақаму калон калон дар рӯи экран. Ана гил иша бинен, чи гила кишудан, гилои Туркия. Бовар кунед, ай чизи 250 сомон ягон майда фарқият намекунам. Но вариантакоям 99 сомона, дӯстони азиз. Биё, ма иша пеш бурам, нишон тиём. Ина 99 сом, шок цена. Иша бинен, аҷоибот, хушрӯ, 99 сом, ина 99 сом. Касе ки варианти замокдор мепурсид, ина 199 сомон дар ҷои Адиба. Бия, бора суҳрат нишон чим. Ин иҷо даромадгоҳи сеи тарафи Пожарка мешавад, дӯстони азиз. Хам меоянд, дуюм қатор мешавад. Медонед, ҷои беҳад осониё вай, бовар кунед. Контейнери 892, дӯстони азиз, ин ям 199 сомон шудагай. Дар ин мағоза чизе ки мебинем, борошон аксияҳои грандиозный, воҳимагии тобистона шудагай. Биёен, аз наздик бинем, бо нархи дастрас харидорӣ кунем. Беҳад ҷои осониё вай. Ин тараф роҳ ба сӯи Лайки, ин тараф бошад, роҳ ба сӯи Пожарка мешавад. Хулас, ҷои осониё вай, марҳамат кунед.